салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло бахайр бошад духтаракон. Навори имрӯза аз духтаро анами намуд духё бисёриётон мепурсен ҳами духи да бузур чанд сумай баъд сорт мепурсен. Сорт надора духтаро, нем чизе ки диден фарқ надора, ҳамаш ячай 60 сомонай. Ба чанд нафаро ёра видео кадаген ами ваёшо нестай лентичкошо бигем нестай неки заводской анами лентичка чакошон катишон мия духтаракон. Доставка доран касе конкретно харидори хоҳаракои азиз апаҳо модаро акаҳо додаро хоҳиш мекунем вақти савдогаро нагирен, ҳам савдо мекунан ҳам боз кас қабул кунан дар WhatsApp вақти бисёра мегира. хай дастам ғалтид хулоса гап нархи 60 сомон нархи я дона шай бо касе обтоби мегира бо ёра арзон мекунан. Доставка касе савдогаро мехарам барои савдогаро духтаро бо арзон мекунан. хай хулоса духи азиз наминити нишдаги баъд аҷа духиёшон духтаро сар меша ай 35 сомон то 180 сомон ҳам мужской ҳам женской доранд духтаро. бо ман слуғара мефаҳмонам метонем бен ай наздик бинем метонен заказ кунен доставка кунан ба Фотима гул мепурсен. ина духи Фотима духтаро дар иҷа ҳастай дин оз бо мора ай наздик нишон мечим. баъд аҷа духтаро тенои қиматие ки салонода бисёртар истифода мекунан ини хеле тено ҳастай. нархошона ай савдогар маълумоти бештар мегирем. ман дар вақти номувофиқ омадам клиент доштем айни навор намешад ки ҳамаира нарх пурсам духтаракон. хулоса ҳама маълумота ай савдогар мегирем. духиёшон 1001 намуда ҳам мужской ҳам женской духтаракон. хаҷа шампун гел диля душа баъд вай блондекс ҳама чӣ доран шампунои фасон детский калон ҳама намудаш ҳаста духтаракон. бо шумода чия нишонтием бояд хай помадошон ҳаста духтаро. ина тено блеск дор без блеск блондекс краскаи сар краска вай маска барои рӯ духтарако барои офтобӣ ба пудрошон ҳаста духтаро. нигоҳ кунен обтоби харода духтаро пудроям арзон мекунан пачка ҳам доран духтарако. ина хай депилятро ҳаста ҳама чӣ доран фен доран духтаро утежок доран духтарако. хай чизои лозими барои занҳо баъзамо ҳаста духтаро. шугаринг воз мекардаги чиёшон ҳастай тайёр мекардагиошон ҳама чӣ хулоса доран духтаро. баъд тилогирак духтарако мепурсен ин аҷада ҳаста духтаро чиманданакошон. хай дизадаран духи любойчи ойначако ҳаста духтаро. на доставкаошон тайёре аллакай барои доставка кардан. баъд таналкоошон духтаро таналкои сортои якум доран. ина мла мешавад мла доран беби крем доран ҳама намудаш ҳастай. нархошон сар меша ай 30 сомон то 120 сомона духтаракон. боз як навор мекунем оз баъди клиентошона ҷавоб додам бо як бурга нархакора мепурсем. ҳоз як абзор мекунам. ина тем барои қошм ма ҳама вақт бовар кунед духтаро. имина ҳамира истодем барам ҳам коричневый дора ҳам сиё ҳам хеле хушрӯя духтаро ки ина креми нивея духтарако гело хай чанд намуд анако духтарако ба нархҳои вай гузаштем. тенҳо сар мешад 35 сомон 55 сомон 65 сомон 130 чанд та ранг дорад духтарако. ҳам хеле хушрӯя ма бо як чакшом камтар ай дастам нағалта хуба ҳама чӣ ай дастам нағалта диден. ина духтарако нигоҳ кунем як дунё ранг дора боваркият ча мегири 5 сол мебарад 65 сомони духтарако. барак ниёш бост хай вайдор чӣ меган хайлартер мешад ами хеле дуракош бо духтаро 60 сомон. ина майдош амаса майдош бо нархош дигарай. канҷа бо духичош аста нигоҳ кунем. духи мужской шампуношон ина феношон духтаро. хай бо шампун духтаро дизадаран ба қисми дизадаран мегзарем. на дизадарантошон беҳад бисёрай. мана краскои сар чанд намудош ҳастай духтаро. нархошон сар меша ай 35 сомон то 60 сомон. дизадарантам ҳамчун сар мешаст духтаро ай 20 сомон то 50 сомона дизадарант доран. духтаракони комплектора бинем ҳама ҷода 120 сомона духтаро дар ҷа 80 сомон чанд намудай ба духтарако. баъд чувакошон катишона духтаро. хай чизои лозимӣ барои занҳо метонем фақат ин навора занҳо тамошо кунанд. фен утежок ҳаст духтаро. нархош сар меша 150 сомон то 350 сомона. духтаракон нархҳои таналко сар меша ай 10 сомон то 150 сомона. анами таналка касе бина дастроч немешноса ҳама ҷо 350 сомона нигоҳ кунем. дар ҷа 120
150 120 сомона духтаро и таналка да гарнистая ҳам бисёр вақт мебара ҳам кам тарак мекунем уже ранг рӯдама ҳама дефект то пӯшида мекунанд нигоҳ кунед чӣ хел вибр калонай бас сабатҳои тайёр доран касе сабат мехоҳад бихарад сабатҳошон ҳастай духтарако суроға бозори корвон дарвозаи пажарка кати медурен рост миёен охири бозор 594 контейнер кати суроғаро нафаҳмид метонем ватсапи рӯи экран бидада бо бинависен маълумоти бештар бигирем ман духтарам шумода як чизгара нишонтиём анами кремоя медонен чӣ хел хушрӯй ё чандине кремои знаменитие то 20 сомон 20 сомон ай духтаро диден бисёр дома 80 сомон мегзарон якум сор дим сор да сорти нормалише духтаро ё чанди духтарако корейский сумис нигоҳ кунем да ҳама ҷо 80-90 сомон ай да инҷа арзон ай духтаро як нишонтиём бинен духтарако губка дорад ина я бор мекушаем акая мираке я бор кушаем нишонтием да чанд сомон гуфтем 30 сомон ай духтаро нигоҳ кунем оригинал ай бо диден ира кушоди уже маълумай да ҳама ҷо 90 сомон мефурӯша дуруғай ина духтарако 30 сомон арзон доставка доран духтарако ина кремои кушон духтарако кушон буд кушон ҳам хеле арзон бовар кунед духтаро суроғаро мефаҳмонем бозори корвон дарвозаи пажарка кати медурен охир мием 594 буда 594 контейнер касе суроғаро нафаҳмид маълумоти бештар ай ватсапи савдогар мегирем